шабакаи кӯмаки аввалияи тиббии санитарии шаҳри турсунзода дорои шӯъбаи махсусӣ гардонида шуда ва марказу бунгоҳҳои деҳавӣ буда тамоми намудҳои хизматрасониҳои тиббиро ба аҳолии ҷамоатҳои деҳот ва шаҳрак таъмин менамояд. айни ҳол дар ин муассиса наздики 200 нафар духтурон ва 150 нафар ҳамшираҳои шафқат фаъолият доранд ки 80% кормандон дорои тахассуси олӣ мебошанд. имсол барои беҳтар намудани шароити ташхисӣ ва муолиҷавии шабака якчанд таҷҳизотҳои тиббии муосир ворид гардида дар минтақа барои пешгирии касалиҳои сироятӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ оғоз гардидааст. аллакай мо аз 1 апрели соли ҷорӣ дар тамоми муассисаҳои табобатии профилактикии шаҳр ба нуқтаҳои регистратсионии даҳонӣ, яъне ки мо мегӯем ки пор, яъне барои ин гуна бемориҳои махсусан хуҷро ҷудо карда мешавад ва тамоми таҷҳизоту доруворӣ алоҳида таъмин карда мешавад. мо аллакай аз 1 апрел таъмин кардем тамоми муассисаҳоро ба таҷҳизотҳои нав. қариб зиёда аз 35 марказҳои саломатӣ ва бунгоҳҳои тиббиро ба таҷҳизотҳои ки нав, яъне ки ба катҳо, тарозуҳо, ба қатчинакҳо тамоми шароитҳо фароҳам овардем барои табобат ва назорат бурдан. роҳбарияти шабакаи кӯмаки аввалияи тиббии санитарии шаҳри турсунзода қайд менамояд ки то имрӯз дар деҳот тамоми утоқҳои колӣ ва ҳуҷраҳои қабули беморон ба таври замонавӣ таъмир карда шуданд, бо таҷҳизотҳои нав муҷаҳҳаз гардиданд. дар назди кормандони тиб вазифа меистад ки дар баробари муолиҷа чораҳои пешгирии ин сироятро низ амалӣ созанд. барои пешгирии ин сироятҳо чӣ гуна тадбирҳо андешида шудаанд. пеш аз ҳама ҳар як корманди тиб дар давоми таҳсил, дар давоми фаъолияти корӣ ҳама вақт қоидаҳои асептика ва антисептикаро риоя мекунад, яъне ки пешгирии уфунат ва ба захм афтидани уфунатро. аз тарафи дигар дар тамоми ҳуҷраҳои табобатӣ қоидаҳои безараргардонӣ, хоҳ намуди физикӣ, хоҳ намуди химикии он амалӣ сохта мешавад ва аз рӯи дастурамалҳо иҷро карда мешавад. дар шабакаи кӯмаки аввалияи тиббии санитарии шаҳри турсунзода фаъолияти табибони оилавии шӯъбаҳои кӯдакона, таваллуд, шӯъбаи модар ва кӯдак, шикастубанд, бемориҳои дарунӣ, матӯшкунӣ ва ҷарроҳӣ хуб ба роҳ монда шуда, беморон метавонанд дар ин шӯъбаҳо пурра аз назорати табибон гузаранд ва ё барои бистарӣ шудан дар беморхонаҳо рохат гиранд.